билет барои ин хатсайрро таъин кардааст. дар ин бора ба Азия Плюс раҳбари оҷонсӣ Икром Субҳонзода хабар дод. ба қавли манбаъ, нахустин парвози мунтазам ба самти Душанбе Москав аз ҷониби ширкати русии ЮКР 2 апрел ва ҳамин тавр ҳар рӯзи ҷумъа сурат хоҳад гирифт. ширкати Сомон Эйр бошад ҳар ҳафта рӯзи сешанбе тариқи ин хаттар парвозро анҷом хоҳад дод. Икром Субҳонзода гуфтааст, онҳо зимни мулоқот аз ширкатҳои ҳавоии дохилӣ ва хориҷӣ тақозо карданд, ки нархи билетҳоро беасос боло набаранд. баъди таҳлил ва мушаххас кардани харҷи ширкатҳои ҳавоӣ, оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ нархи билети рафту баргаштро $500 муқаррар намуд. Субҳонзода тавзеҳ дод, ки масалан агар талаботи сафар аз Тоҷикистон ба Русия зиёд бошад, билети парвоз аз Душанбе ба Москав аз $300 то $350 ва қимати билети бозгашт аз Москав ба Душанбе $150 ташкил хоҳад дод. дар ҳар ду ҳолат ширкатҳо ҳаққ надоранд қимати рафту баргаштро аз $500 бештар кунанд, гуфт Икром Субҳонзода. ин мақомдор афзуд, мо аз мардуми Тоҷикистон даъват мекунем, агар аз нархи муқаррар гардида баландтар гуфтани билетҳоро мушоҳида намоянд, ба мақомоти дахлдор муроҷиат кунанд. ҳар гуна қонуншиканӣ ҷилавгирӣ ва муҷозот хоҳад шуд. ҳамчунин билетҳоро бояд муштариён аз нуқтаҳои расмии билетфурӯшии ширкати ЮКР ва Сомон Эйр харидорӣ намоянд. раиси оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ мегӯяд, дар сурати беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ бо қарори дутараф шумораи парвозҳои доимӣ низ афзоиш хоҳад ёфт. феълан парвозҳои доимӣ танҳо аз Душанбе ба Москав ва баръакс сурат мегирад. сафар ба ва аз монотиқи дигари Русия тавассути парвозҳои чартерӣ идома хоҳад кард.